Салому алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ мошини фурӯшии лабо дар шаҳри Старовшан қарор дорад дӯстон. Солаш 2010 инжектор нав аз вагон омада, соҳибаш мегӯяд аз вагон гирифтем. Мошин бе камбудӣ, умуман ягон камбудӣ надорад, фақат мешинӣ кор мекунӣ дӯстон. Нархаш 66 000 сомонӣ. Харидор аниқда бо арзон мешавад, мегӯяд соҳибаш. Маълумоти бештар бо телефонҳои 926 17 53 53 989 16 53 53 дӯстон рақамҳои соҳибашро метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред. Агар реклама дошта бошед ба монандаи мошин ё ки хона, имо ватсаби мо дар болои экран дӯстон 885 78 92 92 метавонед муроҷиат кунед. Дастгири каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. Якҷаҳон ташаккур барои диққататон.